ба ҳама салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Инак чӣ хеле ки мебинед, имрӯза видеои мо оғоз мешавад аз бозори Султони Кабир. Ози ма дохили бозор меравам ва якчанд дархосте ки подписчикони мо кардагӣ ҳастанд, авай дархостора ба навор гирифтагим ва пешниҳоди шумо мегардонам. имрӯза видео дар якчанд дархостои шумо пешниҳод мешавад ва дар видеои оянда техника бисёриё пурсиён шуда буданд дар бораи холодильнику, кондитсионеру дигар чи видеои ояндада меброяд. Имрӯза боша якчанд чизои дигаре ки тамошобинон дархост карда буданд. Хулас ана бинед, ози мо дохили бозор медроем, баъдан боз аз уҷама шумода нишон метам. ҷада дӯстони азиз, анамин намуд газонокосилко ҳастай. Нархошон аз 1300-1700 сар мешавад. И калонтаракош, фирмаҳои нақстаракош. Анамин рақамҳои телефоне ки шумо мебинед дар иҷа, шумо метавонед соҳиби анамин чизои аст, ами савдогаре. Шумо метавонед занг зада пурра пурсон шавед. Аз 750, аз 600 сар меша газонокосилко то 2500, 3500 дигарош. Баъд уша бо хутон пурратар пурсед. Чизи дигаре ки подписчики мо фақат мепурсид, яке аз подписчикони мо и мотоблог буд барои хоҷагӣ. Анамин мотоблогам доран, ҳамино занг зада пурсед. Нархш аз 6500 сомон сар мешавад. Марҳамат, бинед. Инаи бензини будай, газонокосилкаи бензини. Иҷада бисёр чизо аппаратҳо дорам барои мойкаву барои дигар чизо. Шумо метавонед ба анамин рақамҳо занг зада пурратар аз анамин савдогар пурсон шавед, нарх наво кунед ва баъдан омада харидорӣ кунед. Дӯстони азиз, яъни вазифаи мо чӣ хеле ки мегӯянд ба шумо нишон додану тақрибан нархошона гуфтан буд. Марҳамат, бинед. чизи дигаре ки подписчикони мо бисёр мепурсиданд, и анамино барои мисол сохтмон доштан, барои намин новостройкаҳо, анамин ва ё ҳоҷатхона, унитазо. нархошон дӯстони азиз инора аз 400 сомон, 500, 600, 700 сомон анам хеле нархҳо дора. Марҳамат, касое ки мехоҳанд мисол дар дохили шаҳр доставка доранд, установка доранд, шумо ами рақамҳое ки мебинед, ами рақамҳода занг зада пурратар пурсед. баъдан ин намудо ҳастай барои даст шуштан. ана ино нархошон 350, 400, 450. шумо бо анами рақамҳода занг зада пурратар бо нархошона фаҳмед, нарху наво кунед. иҷада бо вешалко ҳастай, бинед. ана ин намудо ҳастай барои жидки мӯла, барои мисол вана гирифтан хоҳед. ана ино 35 сомона, 45 сомона, 55 сомона. марҳамат, касе ки баъд мехоҳад худаш инора интихоб карда харидорӣ менамояд. инчунин вешалко ҳастай 50 сум, 60 сум, 40 сум. ям хеле нархош. кадом намуде ки ба шумо мехоҳед омада бо интихоб мекунед. оинаҳо ҳастай. оинаҳоро бинед дӯстони азиз, и барои вана нархошон 250 сомона, 230 сомона. и тарафш боша 170, 130, 150. ам хеле ин нархҳои иснаш бо дигарша пурратарша. чӣ хеле ки гуфтум, ба ами рақамҳо занг зада бо хутон пурсед, нарху наво карда харед. ана ин намудо ҳастай дӯстони азиз барои мисол душваи кабина, барои вана, барои дигар бисёрам ҳар хелаш ҳастай. бинед анами комплект. ино дӯстони азиз аз 200-300 сомон сар мешад то 1300, 1400 сомона. пурратар чӣ хеле ки мегӯянд информатсияша, маълумотша пурратар бо аз худи анами фурӯшанда пурсон шавед. ман рақамҳои телефони ами фурӯшандара мондагӣ ҳастам. дар инҷа анамин интихоби васеъ, анамин умувальнику дигар чизои сантехникӣ хеле зиёдай ки ҳар касе ки харидор аст метавона ки занг зана, бо арзон мекунанд, баъдан харидорӣ кунанд. набинед чӣ хел чизои нағз биромадагиай тараққиёт. марҳамат, ҳар касе ки мехоҳад тамошо кунад.
нигин дора бинед умувайникшон. иҷода дӯстони азиз, дархости дигари подписчики мо ин магнитофонои барои мошин буд аз Султони Кабир. Дӯстони азиз, магнитофон аз 220 сомон сар мешава. ҳаст баданаи радио магнитофона че ҳам хеле и флешкаям мебара ва ё боша аз 70 сомон сар мешава то 150-200 сомона. ай хел магнитофоное ки диск мебаранд аз 200 сомон болояй на марҳамат. анами нархуш ҳами хеле дар Султони Кабир касоне ки омада харидорӣ кардан мехоҳанд. иҷода бинед бо камераҳои заднию переднию дигар доштиянд. камерачаҳо 50 сомон 70 сомон 100 сомон. колонка ҳастай. колонкаҳошонам 100 сум 200 сум 250 сум. ам хел нархо доранд. ина чанд намудчай эра дархост карда буданд подписчикони мо. барои ҳавай ҳам ма имрӯз ҳаминора ба навор гирифтестам. тамошобинони азиз, ина бинед иҷода бо инчунин нанаи намуд экранҳо ҳастай. нархошон 100 сомон 120 сомон. ино баъзеош ҳамроҳи ваян. флешкарта блютузу дигар чизо мебара. ина марҳамат касое ки мехоҳед омада тамошо кунед. ин намуд экран аста. экран 180 сомон. и флешкарта ё блютуз намебара. ира бо анамин диск шумо пайваст мекунед. марҳамат тамошо кунед. на экранҳои 100 сомонашам ҳаст. дӯстони азиз, дархости дигаре ки подписчикони мо карда буданд анами кухни гарнитур буд. ози ман рақамҳои телефони савдогара мемонам ва анамин ду намуд кухни доштиянд дар инҷа соз кардагӣ ҳамчун намунаама шумода нишон метиҳам. ана бинед анамин намуд кухнишон 1300-1500 метрш 1300 сомонаш мисол ваяй чӣ дора бе оҳанай гирдоянами ваё оҳан надора. 1,5 боша бо сифатиш таракай. ман нархи 1 метрша гуфтестам. пурратар маълумота метавонед ки аз худи фурӯшанда анами рақамҳое ки шумо мебинед аз анами худи фурӯшанда пурсон шида аниқ кунед. ана бинед ана ин намудаш боша глянцай кухни гарнитури глянц бияй материалаш. ина боша 1800 сомона 1 метрш. ма метрша мисол як кухни 2 метр 240 меброя 3 метр меброя. анамин ҳар 1 метрша ҳисоб мекунанд. баъдан анами пули асосиш меброя. ина иҷа бинед чихе бисёрай ам хеле дизайнҳо ҳастай. анамин намуд кухни гарнитурора ино тайёр мекунанд. шумо занг занед ба ҳамин рақамҳо ва нарху наво кунед. хеле ки ба мо гуфтан ҳами савдогар шумо метавонед ки ягон кухни гарнитуре ки ба шумо писанд аст аз интернет ё аз ҷои дигар суратча ба мо равон кунед. мо ҳатман ҳамин хости шуморо тайёр мекунем ва доставка установка мекунем. хулоса набинед тақрибан ҳам боша ма шумода нархҳои анамин кухни гарнитурои глянц ва анамун одиёша фаҳмондум. ина марҳамат ози рақамҳои телефони анамин савдогара гирифта шумо метавонед ки баъдан занг зада дархост кунед. ина марҳамат иҷа ҳамин сохтоям рангош ҳархелай чӣ хеле ки ман нишон додам. ранги мисол сангаш ҳархелай ранги тахташ ҳархелай. ана бинед 92628400 и рақамҳои телефони анамин савдогар шумо метавонед занг зада баъдан бо маслиҳат кунед. чизи дигаре ки пурсон шуда буданд и вана буд. ванои оддие ки мисол пурсон шуда буданд рости гап ман наёфтум. сар барвақта рафта будам бисёр ҷо маҳкам буд. ҳозир боша намин ванара аз давхили толори мебели хӯросон ба навор гирифтум. 5500 будай нархаш 170 дарозиш. набинед дар дохили бозор ҳаст ванош ва ё арзонанд.
ягон вақти дигар бо рафта ман ва юрам ба навор мегирему пешниҳодтон мекунам.